салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва буғ. имрӯз 27 июли соли 2024 ва ман ҳозир ба шумо сабаби пайдоиши анамин касали ангур, касали ҷел задан, ба русияш оидиум мегӯям, шур заданам мегӯям ба тоҷикӣ, гап мезанам. бинед ман чӣ қадар амин ангурро канда партофтам. 50 кило ангурро канда партофтам. Да он тарафам пур аст дар пушти амин гулҳо. сабаби асосии пайдошавии ҳамин ангур ин худи мо мебошем. камҳамсалагии мо, танбалии мо, ақли худро кор нафармондани мо мебошад. ҳамин ангурро ман хостам кам кунам, лекин чанд одам гуфтанд ки уболаи худо додай накун, ҳамин худо додагиша гир. худо акун баъди додан бо ба мо дар ҳамин касалӣ фаҳмон ки беақл ман ба ту додам, бо ақлам додагиам ба ту, беақлӣ накун. ман ки додам, бо ту ақлатро кор фармон ва инро тоқа куну дору зан. вақте худо дод гуфта штем, мана ҳамаш пусид, худо гирифт. ақламро ки кор нафармондам, худо гирифт. ҳама ҳамин хел аст. ақлашро кор нафармонад одам, худо мегирад, метияду мегирад. дигар ба беақл ҳеч наметиҳад худои таоло. ана ин ангурҳое ки ман аз болои ҳамин ангури маникюр фингер канда партофтам. ман ин тарафаш касал нест. чӣ қадар хушрӯшта истодааст. мана ин канда партофтагиҳои ман ҳама касал. ана ҳамдиёрони азиз, дигар ба он гапое ки худо додааст накан, ягон кор накун, бовар накунед. худо додам, пас ақлатонро кор фармонед. чунки худои таоло гуфтааст ба ман, ба шумо ҳам чиз додам, лекин ақлам додагӣ. ақл дар ҷои аввал додагӣ. ақлро бояд кор фармонем. мана ҳамин хел бад намешудагӣ буд. ин ангурро ман хушрӯ мегирифтам, лекин ақлро кор нафармондам, кам ҳамсалагӣ кардам, дору назадам, хомток накардам, ба ҳамин дараҷа оварда расондам. аз як тараф нақс шуд ки ман ба шумо нишон додам ки кам ҳамсалагию беақлӣ ба чӣ оварда мерасонад. ана ҳамдиёрони азиз, бар паноҳи худо бошед.